салом бинандагони меҳрубон ва хуш омадед ба барномаи сархати рӯйдодҳо ки ҳама рӯза дар ҳамин вақт пешкаши шумо аз он мешавад. имрӯз 14 апрел аз он мегӯем ки ба муҳоҷирони тоҷик имкони борои заминӣ сафар кардан ба Русия фароҳам шуд. Президенти Амрико бахши нави кӯмаки низомӣ барои Украинаро тасвиб кард ки ба $800 миллион баробар мебошад. Вазорати мудофиа мегӯяд дар мавсими баҳории даъват ба онҳо оиди аблава ягон шикоят нарасидааст аз камбуди пул дар банкоматҳо ва мавзӯи дигар низ ёдоварӣ мекунем. вазорати кори хориҷии Тоҷикистон гуфтааст, сокинони кишвар ба ҷуз аз Қирғизистон метавонанд тариқи роҳи заминии Қазоқистон ба Ӯзбекистон ва Русия сафар кунанд. Қазоқистон аз 11 апрел маҳдудиятҳои сафарро тавассути роҳҳои заминӣ ба Русия, Қирғизистон ва Ӯзбекистон бекор кард. акнун тоҷикон низ бо риояи қоидаҳои беҳдоштӣ ва пешниҳоди натиҷаи манфии ПЦР-тести COVID-19 имкон доранд бо роҳҳои заминӣ худро ба Ӯзбекистон, Қазоқистон ва сипас ба Русия расонанд. Қазоқистон яке дигар аз маконҳои муҳими кору даромади муҳоҷирон аз Осиёи марказӣ ба шумор меравад ва боз шудани марзҳо барои ин гурӯҳ хабари хуш мебошад. зеро сафар бо ҳавопаймо дар давраи пандемия бисёр гарон анҷом мешуд. русия мегӯяд баъди таркиши муҳимтарин киштии ҷангии ин кишвар дар баҳри Сиё тахриб шудааст ва малоҳонашро ба ҷои амн кӯчониданд. аммо мақомдорони украинӣ таъкид мекунанд ки киштии Москва бо зарбаи мушаки украинӣ мувоҷеҳ шуда буд. хабаргузории Интерфакс бо такя ба вазорати мудофиаи Русия овардааст ки дар анбори киштӣ таркиш ба амал омад, вале сабаби онро тавзеҳ надодааст. волии вилояти Одессаи Украина Максим Марченко иброз доштааст ки киштии парчамбардори Москва ҳадафи 2 мушаки зидди киштии Нептуни истеҳсоли Украина қарор гирифта буд. президенти Амрико Ҷо Байден бахши нави кӯмаки низомӣ барои Украинаро тасвиб кард ки ба $800 миллион баробар буда чархбол, тӯбхона, муҳимот ва дигар навъҳои силоҳро дар бар мегирад. ҳадаф аз ин кӯмакҳо пуштибонӣ аз муқовимати Украина ба таҷовузи Русия мебошад. 13 апрел аснои суҳбати телефонӣ бо президенти Украина Володимир Зеленский раҳбари Амрико илова кард ки кишвараш дар интиқоли силоҳу муҳимот аз кишварҳои дигар ба Украина ёрӣ мерасонад. дирӯз вазорати мудофиаи Русия эълон кард ки дар шаҳри бандарии Мариупол тахминан 1000 малоҳи низомии Украина силоҳро ба замин гузошта муқовиматро қатъ намуданд. мақомдорони Украина ин хабарро тасдиқ ва ё рад накарданд. бармегардем ба Тоҷикистон. тақрибан 1 ҳафта мешавад шикояти мардуми Тоҷикистон аз камбуди маблағ дар банкоматҳо ва ҳатто худи шуъбаҳои бонкӣ идома дорад. бештари сокинон аз манотиқи дигар бо умеди дарёфти пули нақд ҳатто ба пойтахт меоянд ва дар ин ҷониб соатҳо пушти дари банкҳо навбат мепоянд. бонки Эсхата дар тавзеҳи ин мушкилот мегӯяд ки интиқоли маблағи муҳоҷирон нисбати моҳи феврал 4.5 баробар зиёд шудааст. чунин афзоиш талабот ба пули нақдро бештар кард. мавзӯи мазкур яке аз матлабҳои имрӯзи ахбори озодӣ аст ки 3 соат баъд тақдиматон мешавад. вазорати мудофиаи Тоҷикистон мегӯяд дар мавсими даъвати баҳории имсола ягон шикояти марбут ба сарбозшикор ва ё худ аблава ба онҳо нашудааст. сухангӯи ниҳод Фаридун Маҳмадализода дар суҳбат бо Азия Плюс гуфтааст, наворҳое ки ин рӯзҳо дар шабакаҳои иҷтимоӣ ҳамчун аблава нашр шуданд воқеият доштан ё надоштанашон дақиқ нест ва танҳо пас задани шаъни артиш мебошад. гузашта аз ин Маҳмадализода таъкид мекунад дар сурати саркашии ҷавон аз хизмат кормандони мақомоти корҳои дохилӣ ҳуқуқ доранд бо тартиби қонунгузорӣ онҳоро ҷустуҷӯ ва боздошт намуда ба комиссарияти ҳарбӣ биёранд. зимнан дирӯз навори бо аблаваи журналисти телевизиони пойтахти Душанбе ба шабакаҳои иҷтимоӣ роҳ ёфт. гузориши муфассал дар ин бора дар барномаи ахбор нашр мешавад. дирӯз дар ин барнома мо суҳбате доштем аз таъсис ёфтани канали нави мо дар телеграм бо номи Migrant Media. ин канале хоҳад буд ки муҳоҷирон метавонанд дар он ба солҳои худ дар бобати буду бош дар кишварҳои мизбон, мушкилоти ҳуқуқӣ, ҳатто ёфтани ҷойи кор ва ғайра ҷавоб пайдо кунанд. сипоси бепоён ки ба даъвати мо барои обуна шудан ба ин канал посух додед. дар як шабона рӯз наздик ба 1000 нафар ба канали нав обуна шуданд. бовар дорем он бинанда ва хонандаи зиёд хоҳад дошт ва барои ҳамаи муҳоҷирон аз кишварҳои Осиёи марказӣ таъсис ёфтааст. шумо агар то ҳоло обуна нашудаед, пас ба ин ҷо равед ва обуна шавед.
намояндагони хадамоти консулӣ дар русия ҳафтаи ҷорӣ боз аз як боздоштгоҳи муваққатӣ шаҳрвандони хориҷӣ дидан карданд ва бо шароити нигаҳдории онҳо шинос шуданд. Дар боздоштгоҳи Егоревскии вилояти Москав 24 нафар шаҳрвандони Тоҷикистон барои вайрон кардани қоидаҳои будубош нигаҳдорӣ мешуданд. Ба қавли намояндагӣ ба 5 нафари онҳо сафорат ҳуҷҷатҳои лозимаро таҳия намуда барои бозгашташон ба ватан рӯзи 11 апрел мусоидат кардааст. ва ҳоло шуморо ба дидани як навори таърихӣ дар кишвари Перу даъват мекунам. Дар ин ҷо метавон шеъри Фирдавсиро ёд кард, ки мегӯяд: биноҳои обод гардад хароб зи борону аз тобиши офтоб. рӯзи 11 апрел сайёҳон фурӯпошии як девори бостонии маҳаллаи Куэлапи шимоли Перуро ба навор гирифтанд. ба қавли шоҳидон, ин маҳалла дар 1000 километрии маҳалли таърихии Мачу-Пичу қарор дошта, бар асари боронҳои пай дар пай фурӯ рехт. вазорати фарҳанги Перу мегӯяд, маҳаллаи Кеолап дар асри 5 милодӣ бунёд шудааст, вале девори вайроншуда, ки 15 метр тӯл ва 12 метр баландӣ дошт, эҳтимол дар асрҳои 10 ва ё 12 милодӣ сохта шуда бошад. дӯстони азиз, акнун нигоҳе меандозем ба бозори асъори хориҷӣ дар Тоҷикистон. имрӯз 14 апрел тибқи нишондиҳандаи вебсайти Бонки миллии қурби 1000 рубли русӣ 155 сомониву 20 дирам нархгузорӣ шудааст, ки нисбати дирӯз баландтар аст. $1 12 сомониву 48 дирам ва €1 13 сомониву 51 дирам мебошад. бинандагони гиромӣ, соати 16 бо вақти душанбе ва 14 бо вақти Москав фурсати нашри ахбори озодӣ аст. ман шуморо то мулоқоти навбатиамон, ки пагоҳ мешавад, ба худо меспорам. خود را احتیاط کنید.